мақомоти Тоҷикистон мегӯянд марзи кишвар бо Қирғизистон ором аст ва нерӯҳои муштараки полиси Тоҷикистону Қирғизистон тавассути гурӯҳҳои сайёр ва пиёдагард хатти сарҳадро дар байни минтақаҳои Суғду Бодканд назорат мекунанд. мақомоти полис дар шимоли кишвар мегӯянд талоши ҳукумат ин аст ки ба ҳеҷ гуна низоъҳои марзӣ роҳ дода нашавад. ҳозир вазъ дар зери назорат аст. мо дар якҷоягӣ бо мақомотои корҳои дохилии ҷумҳурии Қирғизистон якҷоя патрулгурӯҳи пиёдагардӣ зери назорат қарор дорад вазъият. ҳукумати вилояти Суғд таъкид мекунад ки вазъи иҷтимоии мардум ҳам мӯътадил аст. қимати ашё ва маводи ғизо тағйир наёфтааст. муовини аввали раиси вилояти Суғд Ҷумъабой Сангинов гуфт ахиран аз бозорҳои Исфара дидан кардааст ва дар ҳоли ҳозир норасоии ягон маводи ғизоӣ ё баландравии нархҳо мушоҳида намешавад. як муноқишаи марзӣ сарҳадбонони тоҷику қирғиз рӯзи 11 январ боиси ҷароҳат бардоштани 8 марзбон шуд ва Қирғизистон ба дунбол марзашро бо Тоҷикистон баст. Тоҷикистон мегӯяд ки дар тӯли 8 соли ахир аз ҷониби Русия ба ин кишвар дар ҳаҷми $310 миллион кӯмак ворид шудааст ки асосан барои пешбурди хадамоти мухобироту энергетика равона шудааст. дар ин бора рӯзи 22 январ дар як нишасти тиҷоратии байнидавлатии Русияву Тоҷикистон таъкид шуд ки дар остонаи нишасти комиссиони муштараки иқтисодии ду кишвар баргузор шуд. Тоҷикистон бори дигар ба безарар будани тарҳи сохтмони нерӯгоҳи Роғун таъкид мекунад. дар як нишаст рӯзи чоршанбе мақомоти Кумитаи ҳифзи муҳити зист мегӯянд ки ҷанбаҳои экологии сохтмони нерӯгоҳи Роғун ҳамоно дар ҳоли омӯзиш қарор дорад, вале иддаоҳо дар бораи хатарнок будани ин нерӯгоҳ асос надорад. давлати Узбекистон аз мухолифони сарсахти тарҳи бунёди нерӯгоҳи Роғун аст. дар Душанбе бо ибтикори сафорати Амрико намоиши филми мустанади рушди духтарон сурат гирифт. ин филм аз ҳаёти 9 духтари гуногун миллат қисса мекунад ва пайғомаш ин аст ки таҳсилу талош метавонад духтарони хонаводаҳои ноддорро аз фақру бенавоӣ раҳо ва ба зиндагии шоиста раҳнамоӣ кунад. дар Тоҷикистон ҳудуди 5% наврасони синни мактабӣ аз таҳсили ҳатмӣ дур мондаанд ки бештари онҳо духтаронанд. ин рӯзҳо дар қаламрави ноҳияи Данғара шумори нуқтаҳои савдои гӯшти хом зиёд шуда қимати онро ҳам поён бурдааст. агар нархи гӯшт дар бозорҳои минтақаи Кӯлоб аз 31 то 35 сомониро ташкил диҳад, дар Данғара аз 27 то 30 сомонӣ арзиш доштааст. гӯшти хоми мурғи марҷону бузу гӯсфандҳо ва ҳатто рони пои гови забҳ шударо мешавад дар сари роҳи мошин ба даст овард. тавре мушоҳида мешавад бо вуҷуди набуди шароити махсуси гӯштфурӯшӣ ва риояи талаботи санитарӣ харидорони гӯшти арзон кам нестанд. барои дарёфти ин хабари видеоӣ ва хабарҳои дигар ба сайти интернетии радиои озодӣ, шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам телефони ҳамроҳи худ муроҷиат кунед.